ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TG қарор доред ва мо дар бораи табрикоту реаксияҳои ҷанговарон, мухлисон оиди ғалабаи Самандар ва Нурулло видеоролик омода кардем ва худи ҳозир пешкаши шумо мегардонем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. чӣ хеле ки медонем, дирӯз дар турнири Eagle FC Самандар бо китфи шикаста қаҳрамон ва соҳиби камарбанд гашт. Ҳамчунин Нурулло Алиев рақиби худ Кирилл Крюковро шикаст дод. қариб ҳамаи ҷанговарон дар саҳифаҳои расмии инстаграми худ Самандар ва Нуруллоро табрик карданд. Фаридун Одилов чунин нависта: додар ту просто шерпаланги. Азам Ғафуров: бо як даст ҷанга кард Самандар Муродов. Дастаи худамро бо ин ғалаба табрик мекунам. Давлат Чӯпонов рӯҳияи тоҷикиро нишон дод. туро табрик мекунам Самандар. Муборакшо дар видео бо забони русӣ табрик кард. Что ты чувствуешь, скажи? Я рад, пояс наш. Я заберу у него. По-братски заберу. Бародари наздики Самандар Соиб Муродов ҳамин расмро гузошта алҳамдулиллоҳ нависон. мо низ аз номи шабакаи Knockout TG ва Taj MMA Самандарро бо ин ғалаба табрик мекунем ва орзуманди онем ки ба қуллаҳои баланди варзиш бирасӣ. дӯстон, шумо табрикотонро дар зери ҳамин видео яъне комментария нависед. касеро табрикотш бисёр лайк гирад, дар видеоролики оянда пешкаш мекунам. акнун биен табрикот ва реаксияҳо ба ҷанговари дигари мо яъне Нурулло Алиевро тамошо мекунем. сар мекунем ай Хасбулла Магомедов. аз таҳти дил табрик мекунам Нурулло Алиев, ту сазовори ғалаба гаштӣ. акнун биен суханҳои навиштаи пости Амир Мурадовро гӯш мекунем. Нурулло Алиев фосилаи ноинтизореро иҷро кард. на ин ки ҳама ира айва интизор буданд, аммо дар ҳайрат мондана қайд карданд дар кор. ва сири и дар кӯмаку мухлисӣ кардани Толор буд. маҳз ӯро ба ҷойҳои аввал кашид, ҳатто агар ҷангҳои баргузор нашудаи Нурулло бошад. ва агар ӯ ҳамаи ҷойҳоро бой медод, чунин ба назар мерасид ки онҳо чунин тасаввуроте ба вуҷуд меоранд ки и хато ҳай ва ҷангҳоро аз сари нав баррасӣ мекарданд. зеро ӯ ба таври возеҳ яъне озоду равшан ғолиби и ҷанг буд. ин воқеияти дастгирии ҳақиқӣ аз таҳти дил мебошад. ман ҳамеша ҷонибдори хурсандиам ва ҳамеша тасдиқ мекунам. чизе хоҳам гуфта метонам, аммо асос амал карданай. Нурулло яке аз онҳое буд ки ин бегоҳро диданию тамошобоб кард. Тоҷикистон ба пеш. мо низ ба Нурулло Алиев барои чунин як ҷанги зебову олӣ ё ин ки набарди профессионалӣ табрику муборакбод мегӯем ва орзуманди онем ки дар оянда низ моро бо ҷангҳову ғалабаҳои зебои худ шоду хурсанд гардонед. акнун бием видеоҳои мухлисони ашадии Нуруллоро ки сахт ташвиш кашидан яъне переживат кардан тамошо мекунем. Потрачено, да. Ай, блядь! Ай, бобро Нурулло! Нурулло! Эй! Оната! Не! Нак! Дар кси ачаш Нурулло. Не! Ай, онаш. Блядь, бобро Нурулло! Бобро, 1 минут 45 минути гай набр. Нурулло, бобро! тоқат ки 45-36 наки бобро Нурулло як урки тоқат ки 29 наки боб топти қагахта Нурулло 22 наки Нурулло на блад 22 чӣ дона тахар бугӯ. Дати бой дати Нурулло. Нахуй нака беси котигай. Беси. О хайрате. О она хакта. О она шахар гайде да охир умад тариш қапид. Захва. Голиш қапид она шабара Нурулло раво. Бойдо. 1 минут тоқат ка. Нихуя себе. Ҷута сатқа алота. О ашқадр. Пора печум. Ҷута сатқа. Дариша ҷунуме. Нурулло ҷуне. Биза. Илтимос ами. Биза. نمیترش کرد درست. نه
יאללה, מודה שחידה להשקעת כתס... שפש! בזל שלו! ג'ונטה רנה אותה. Agli tak много, нормальный попадание. Ладно, вот тай попадание, вот это не попадание, вот. Вот тебе попадание, вот тебе попадание, вот тебе попадание. И на. Я борига бгокини. На. бзанаш, джута сатха, бзанаш, бзанаш. Не нуруло. Эй. Ха. Bă, ceapașcă! Ajunta, oh! Govore bandăș! Uzanăș una ta! N-am uriș pcheza una șaharu! Oh! Nurulo! Nurulo, bă, ceapașcă! Ia bismillahășcă! Nurulo! No, dar Julius asta! Hadi Arjun'u satta. Hey! Şavloki. Drost kaçanam da. Anam sana. Nurulo. Hai. Na betuni şavlo tıraşar parka giyay. Nurulo huyşkı. Oh. Hey! Ne? Ana! Ha! Bzalış onlar. Ne vuruş keza? Oh, hadi. Oh, ne vuruş ona şaf? Xamiriş ki ona şaf hadi. Ay, minuta ranço dodaj sana ka. 3 minuty ne? 3 minute 5 ay. Chujosi. Çarpar şikayet Nurullah o kitap kabaşan. Oo. Za sar danşa pik ka. Bize ala darcunu sakka. Ya. Oo. Nurullah. O ana. O, bize boyatıyga. Nigah kı. Şarparış ka gibi bzanış kega. O, junta satka. Ha, alingoş udişka, alingoş. Anam ta udişka junta satka. Çupuşku. Bılat kitabı kapıda tanımca şarpar meni. Oh! Ola! Ana utarışka. Ana kı. Nurulo hamu korora. Sarda Nurulo rıp ayxunlo uçoşya. Ana. Abu sili oxirun minutay. Titi pit kayroşa. Da. بزنش تمام کرده است تمام چه خیلی میخوره که بزنش فقط احتیاط نخیزه همین قطعی جون شد تمام که نگاه که نورولو تلت گشته است نورولو بزنش تمام کرده است او تاوشتیا که ند یک کورشکی که قمهنت نگدن وتشکه بزا نموتا او
بزنه بالام جدیسه رنگم بو بزنش چیت پیتش کرده خونسارش که بزنش تمام کس مرد است مرد بزنم تا تمام کس دو دریگه در سرش بزن یکنی مینو شاید چیوان نوا بلد سمتری بلد کشتش نیچیوان نوا نورلو نیدیلال میگه بلد من دامو جا باشم میدونم چی دو حالا باته تا نیچیوان میگه نیچیوان نوا نیدیلال زالاد یکون بویم قشیدی خونم قناشیده بود تیتی پیت کد کلیل تا بلد دو من اجا قشکه که همی که بینه چاچنگ زده ایساس دا بیتون اون بیتون بلد بیتونی پلیتکوی بلد الان با کلام گیری کسی اچا خیلی زورونشان افتا تمام کرده است 46 سکوتی دیگه بطره دامی تیور میشه ما نه 20 سکوت هست نورولو آی بلاد یکور خیستم چون چپش که یه باریگه 20 سکوت دیگه مون در جون صدقه چپش که یه باریگه 20 سکوت مون خوابش که بجه قش بناجه قش که بلاد 13 سکوت 13 کسی دا بیواتش که بزنش همی آخیرونا بزنش Да, поздравляю, Нуруло, чё, блядь, чё, вот, всё, блядь. Джунта садха, برم Нурули зал, برم ای ساری زبور پرید برم پیش خال. بریدک چی؟ جونتا سادخا، پیش کی رفت ایساس او؟ پیش حبیب میره برماد با درماد. جونتا سادخا. ایتاری من چند خیلی پس کنم فالیدم Ana. хуб дӯстон, инҳо буданд реаксияҳо табрикотҳо ба шербачаҳои ғолиб аз ҷумла Самандар ва Нурулло, ки шоми 17 сентябр шаҳри Москваро ба ларза дароварда буданд. дар ҳамиҷа видео ба охир мерасад. ба шабакаи мо обуна шавед, лайка ба хотири заҳматҳои мо фаромӯш накунед, зангулачаро барои видеоролики навбатӣ гирён кунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.